Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дорӯҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дорӯҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дорӯҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, шаби гузашта дар турнири ACA 180 як-ду финали гран-при дар вазни 57 кг гузашт ки дар октагон чемпион Курбан ва довталаб Азам Гафуров вохӯрданд. муғорибаи онҳо аз 5 раунд иборат буд ва тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Курбан ба анҷом расид. Ҳамин гуна Гаҷиев камарбанди худро ҳимоя карда ба финал баромад ки дар он ҷо бо Азамат Пушуков вомехӯрад. Ба ҳар ҳол дӯстон, Азам баромади хуб нишон дод, махсусан ҳимояи ӯ аз текдаунҳо беҳтарин буданд ва мо ба бозгашти ӯ боварӣ дорем ва албатта ки интизор мешавем. Инак дӯстон, расман саҳна ва рақиби навбатии варзигари тоҷик Муин Гафуров дар ташкилоти UFC маълум шуд. Акнун расман варзигари тоҷик Муин Гафуров бо рекорди 19-6 зидди варзигари бебохти ҷопонӣ Риня Накамура бо рекорди 9-0 рӯзи 18 январ дар турнири калони UFC 311. Ва дӯстон, бояд гуфт ки ин муҳориба барои Муин санҷиши ҳақиқӣ мешавад, чунки ин муҳориба ояндаи Муинро дар UFC аниқ мекунад. Ин охирон муҳорибаи ӯ аз рӯи шартнома аст ва барои ҳамин ба ӯ рақиби бебох ва проспект доданд ва ҳозир оиди ин рақиби Муин ба шумо каме маълумот медиҳем. Риня Накамура варзигари ҷопонии 29 сола бо рекорди 9-0 ғалабаҳо, 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Накамура дар UFC 3 муҳориба гузаронида дар ҳар сеаш пирӯз шудааст. Охирон муҳорибаи худро ӯ рӯзи 17 феврали ҳамин сол дар турнири UFC 298 зидди Карлос Вера гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. Акнун ӯро муҳориба зидди варзигари тоҷик Муин Гафуров интизор аст. Ва дӯстон, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, аз ин муҳориба ояндаи Муин дар UFC вобаста аст ва барои ҳамин мо ба ӯ омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, чанд соат пеш охирон муҳорибаи рӯбарӯи чемпион Алекс Перейра ва довталаб Халид Раунтри баргузор гардид ва биёд якҷоя тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC 307 мешавад ва турнири UFC 307 аллакай имшаб, яъне шаби 5 ба 6 октябр баргузор мегардад ва аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими муҳорибаҳои асосии ин турнирро дар телеграм-канали мо паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. То наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.